салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. дӯстонам, дар канали мо подписчикои нав омаданд. шумоам хуш омадед. раҳмат барои дастгириётон, раҳмат барои суханои нектон. аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастем. барои субҳонара ман камтар отала тайёр кардам. ҳамаи отала ба орду камтарак об, мондаги ширам хеле ранги каша тайёр кардам. то ширшон тамом шидана мисаҳарё як саҳар ширбиринҷ тайёр кардам, як саҳари дига ширчой. бо ин саҳар гуфтам ки вай кунам, камтарак отала кунам. намеша дӯстони азиз, иҷа ман равғани гӯспанд андохтам барои оталара. ами равғани гӯспанда дар ин зимистон нахӯред, гармиёда дига шика намехӯра. бо камак зуволаҳои самбусада меандозам. кати рӯғани ами семичка якҷоя карда камтарак меандозам. равғани семичка, равғани гӯспанд кати михе резонаки хушрӯ меояд. ягон вақт нуни гарма кунам, баъд равғани гӯспанда оғ мекунам, баъд ами нуни гарма кати мехӯрам. дӯстони азиз, духтаро хоҳиш карданд ки апа ба чӣ мӯи сари духтартона мешӯен, як бор нишон диҳен. мада фарқш неста ки чӣ хеле ки шампу мебошад, ман мешӯм сари духтарма, не ки баъди ами шампуна кардам. шампуна ки кардам, тоза карда сари кӯдака мешӯм. баъд ай анами кам тарак мегирам, сари кӯдака полни массаҷ мекунам. 2-3 минут места. баъд ови гарма кати сарша мешӯм. и барои сухои волосай хеле сари кӯдака равғанӣ мекунам, мулоимаки хушрӯ мекунам. баъди ай вана бировардани кӯдак, сари кӯдака кам тарак қоқ мекунем, ним тарак бошада. баъд ай анами масла мекунам. анами масла бениҳоят хушрӯай кам тарак мегирем, полни сари кӯдака массаҷ карда ба шона мекунем, хушрӯ мешавад. иам бениҳоят хушрӯай. мисол ами вақте ки сари кӯдаки ман бениҳоят сухой буд, баъд ами духтарое ки да ҳамиҷа кор мекунам, ҳамода муроҷиат кардам ки ҳам хеле ай сари кӯдак қоқай сухояй чанд амуд шампун гирифтам наши. баъд анами маслара кати анами балзам овардам. дӯстони азиз, анаи спреяй гуфтанд ки дар сари кӯдака чӣ шапиди хушрӯ шид. анами спрей кати анами комплект ма гирифта будам. спрей мисол одамое ки кӯдакашон садик мераванд, ҳар рӯз ҳамаи сари кӯдака намешӯем ки шумо мисол саҳар мехезем бояд сари кӯдакая шона карда я резинка зане ё бофеша. ними спрей кати вай мекунам, истифода мебарам вақте ки сари кӯдак вай ягон пирчоска мекунам, ягон вай ними спрей кати камтарак сари кӯдак тар мешавад. шона карданшам осонай, резинка карданшам бугум удобнаҳай. ай ҳами истифода мебарам. ӯ мисол қимате неста. ами магазинои фикс прайс ман амҷа мегирифтам, не ки ира ман ҳам хеле комплект кати шампунш гирифтам. магазинои фикс прайс да 77 рубл ам хеле. ман ира комплект намедонам, рости 200 рубл буд. кати шампунш чанд қабат гирифтам. и балзама шумо вақтона метонен истифода барен, ҳам барои калоноҳай, ҳам барои кӯдако бугум. бениҳоят хушрӯай сари одама мулоимаки хушрӯ мекунад. мо кати шаварм беру биромадем, гуфтем камтар тарафи молҳо равем, чиёл дошта бошанд. хеле дуртарак да алаф доранд. ами моломон да алаф зада мондагӣ будем дар тобистон. амҷа камтар алаф гирифтем. нигоҳ кунем чӣ хел давидаистам барои қафои алаф. алафҳои юнуш қавам хеле разни алаф задагӣ хушрӯ мехӯрам. алаф шонатие мурғорам
як назорат карда дону овшона тем ва мурғомунам сар метем берун хныки барнестай мисол ами ҷое ки барфура тоза кардестай ов шидестай неки шаб амихе барфо ов шидеста буд шав бениҳоят ях кад зимино ранги ҳами шиша шид бугум ин амихе дӯстони азиз мурғорам ҳуй додем ами сеткаи мурғо кати сеткаи ами моло бугум амихе часпидагиай сартем шона дарал ами тарафи молҳол меян ягон дона ягон поруай ами кофта ягон чи мехӯрам мурғо инам хе дӯстони азиз молҳоли мо дар амиҷа айқафои молҳол бо айқафои кори хона мо да як дуруз шидами пагода минусавояй хнук нестай бугум хашаво мисол 8-10 градус хнук мешавад рӯзонаҳо гард шидестай оғлошунам дарав ҷазир меша оғлошунам тоза кардем якбора гуфтем гирем ай шав то сара да оғл маҳкам ҳамара шита мекунам ҷама пирог кадестам барои пирог дар корай 2 дона тухм 10 грамм ванилин сахар 1 стакан шакар ҳамаша ба блендер лад мезанем шакар ки сафед шид мисол об шид баъд ширу равғану дигар чиёша мендозем рости ман ами блендера гирифтам вапше маҳқул нашид ман ами миксерш бугум ами лад заданаш вапше маҳқул нашид ҳар сто хӯрдан мегирам ами миксер кати ма хушрӯ кор мекунам бароям торту чиё баъд гуфтам биё кам мирам истифода барам ма бисёр гӯшмайда канакша вай мекунам гӯш майда мекунам ягон вай мекунам ягон ареха вай майда мекунам мада уш маҳқул шид баъд ами шакар ки об шид равғана мендозем шира мендозем 2 қошуқча разрехтила мендозем 300 грамм орда вақте ки мо шира андохтем равғана андохтем разрехтила андохтем вабше якҷоя накарда бо орда мендозем 300 грамм орд баъд амихе хушрӯ ба миксер ба блендер амихе лад мезанем то мисол ҳамаш ҳал шидана лад зада шидем ҳамаша баъд ман ами дар формочка полни сливични масло шакидам ва ми хел родина эжевикам хел буд ман хостам ки ами то вай пирог хушрӯ биёя гуфта барои зебуш ами вая ами мевагиёи ки заморозни буд ман ами хел андохтам шумо метавонед ки бемевагӣ кунед ё ки мевагиёра дар дурунуш вай кунед ман ами дар таги форма мондами 30-40 минута пироги мо тайёр мешавад 180 градусда бинем пироги мо ҳам чӣ хел тайёр шид пироги мо ҳам тайёр шид бениҳоят мада маъқул шиди пирог шумо метавонед ки бемевагӣ ҳам кунед ягон мавиза ё ки бемавиза ҳамихе прастоя кунед ба маззаи хушрӯ меояд вақте ами дар формочка ами хамирша рехтанда аввал ай камтара хамир резед баъд мевагиёра монед бо ай болои ами мевагиё бо хамира резед бениҳоят хелшам хушрӯ меояд мада ами ҷое ки мисол ами мевагӣ надора ҳамихе хушрӯ ширини хушрӯ омада бо ҷое ки мевагӣ дора хел туршаки хушрӯ омадагия шумо ҳам як бор тайёр карда бинед
دوستانی عزیز، پیروکی منم خیلی تیار شد. به نهایت به مزه خوشرو آمد. کاو و ککی خوشرو آمد. امی پیروکی با شیر تیار میشه. من به نهایت دوست میدارم. اینی میخواد دوستانی عزیز شما هم حتما تیار کنین. رسپشم آسونه. در پناه خدا باشه. خدا نگهبانتون تا ولاگای آینده. رحمت کلام برای دستگیریاتون.